элементи идоракунии текстбоксро ба форма ҳамроҳ мекунем. нишонаи майдони матнии текстбокс дар канори рости қатори якуми коллексияи асбобҳо ҷойгир аст. ӯро ба форма ҷойгир кунед. ва бахши дубора ба нишонаи текстбокс элементро ба форма ҳамроҳ кунед. хосиятҳои элементи текстбоксро тағйир медиҳем. аз шумо талаб карда мешавад ки якчанд хосиятҳои объекти навро дигар намоед. хосияти nameро аз text1 ба txt display. хосияти текст ба таври стандартӣ маънои text1-ро дорост. маҳз сатри text1 дар майдони матнӣ намоён мешавад. азбаски дар вақти оғози барнома майдони матнӣ бояд холӣ бошад, хосияти текстро ба сатри холӣ тағйир намоед. яъне ба таври оддӣ сатри text1-ро аз майдон нест намоед, ки аз чапи навиштаҷоти текст дар оинаи хосиятҳои элементи text display ҷойгир аст. маънои хосияти фонти майдони матн дар овардани text display-ро тағйир диҳед. ягон шрифти кириллиро бо андозаи 10 интихоб намоед. хосияти alignment баробаркунӣ ба таври стандартӣ to left justify, яъне баробаркунӣ аз канори чап дорост. азбаски навиштаҷоти привет бояд аз маркази майдони матнӣ пайдо гардад, ба шумо лозим меояд ки хосияти to left justify-ро ба to center, яъне баробаркунӣ ба марказ иваз намоед. инчунин хосияти multiline-ро аз false ба true дигар намоед. ин ба барнома имкон медиҳад ки дар вақти лозима майдони матниро на ба сатр, балки ба якчанд сатр кӯчонад. акнун боз бояд ҳамаи меҳнатҳоро сабт намоем. барои ин фармони save project-ро иҷро намоед.